Мегум занак мефаҳмида бошам ман. Ман ростам. Нахуд маро бифаҳмам. Ман рост рафтастам. Занак! О занак! Занак! Бо ки марда? Даравӣ ку? Не, пиёни ҳуй намекунам дар. А? Ту пиёни дар та ҳуй намекунам. Ки пиёна? Даравӣ ку? Не. Ҳуй ки мегум? Не. Ҳуй ки я подарка овардам. Подарка? Я подарка овардам. Ку? Аввали ҳарфаш А. Ёфтӣ, мегирӣ подаркара. Шӯхӣ надорӣ охи, а? Не. Обручальный. Не. Наёфтӣ. Наёфтӣ. Алқа. Ҳа? Алқа. Алқа не, ҳалқа мешавад. Ман тура ҳарфи А қадӣ гуфтаистам. Исбе, наёфтӣ, ман медонам. Олбе. Олбе. Пиёни ту. Не, тари нагу, нагу, нагу. Хай нишон бите сюрприза наёфтам. Наёфтӣ? Не, не. Арақ. Арақ? Арақ. Арақ боша намедурой хона. Гум кахта. Бе, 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 зана. Пас- Я, я суперпризи дига. Бо чи ай? Иш ҳарфи беқатӣ ай. Ёфтӣ, мегирӣ. Ҳарфи беқатӣ. Ҳарфи беқатӣ, беқатӣ. Браслет. Не, наёфтӣ. Э, гизалам кадӣ. Ҳарфи беш катӣ бо чи ай? Наёфтӣ? Нея. Бугум та. Бугу. Бо арақ. Ассалом, отаҷон. Э, ассалом, ассалом. Э, қан шабзана бачаи ман. Омадӣ, бачам? Омадам. Дарсо чӣ хел? Дарсо зур. Аҳа, молодец, молодец. Пан гирифтӣ? Не, пан нагирифтаму ирӯз ҳаму гуфтагӣ шуморо кардам. Чӣ кардӣ, бачам? О гуфтем ки дара рафтест бошен, ай худ калона диден, салом битен ё ки ягон кор гуфт ёрдам кунен. Ана, беҳтарин чиз ай, бачам. Як калонсала дидӣ, о, дастша бигӣ, як калонсала дидӣ, салом бити, бачам. Ана ин кори хуб ай, бачам. Дара омдесам, отаҷон, як кампирика ай дастш гирифтум, ӯ тарафира гузарондум. Беҳтарин Ва кардӣ. гуфт ки падарт раҳмат. Оҳ, ана ки мада ки раҳмат омада боша, бачам, ана барои раҳмати мада омадагӣ, ана 20 сомон барои шумо, бачаҷон. Во! 20 сомон. 20 сомон барои ҳамин кори кардагӣ? Барои анам кори ки некӣ кардӣ, бачам. Э, раҳмат, Бадро, раҳмат. бачам, обед ку, дарсота неки бихон. Майли, майли. О, гардмаш. О, нема хона ҳамсоя медонам, миём боли. Майли, майли, Майли. майли. Ассалом, отаҷон. Э, ассалом, ассалом. Э, қандошона бизана, э, бачара, э, бача, қандоша бизана. Ҳамсиф май. Ҳамсифта? О. Хуш омадӣ, бачам, хуш омадӣ. И хонаи мо. Ота? Лабай, бачам. Мо қити ҳамсифум дара омдес будем. Хоб. Я мусафеди салом додем. Аҳа. Бо аи тарафира, ӯ тарафира гузарондем ша. Беҳтарин кор кардем. Баъд гуфт ки падартон раҳмат, а? Ана, ҷура, дидӣ? Ман хирсанд мешам, ман шод мешам ки ай ҳам хел писар раҳмат бишам. Ана барои ин кортон, ана бо 20 сомонӣ, ҳар дута 20 сомонӣ. Э, и ҳамсинтам кардид ба? О, Ана ҷура. Неки дарсотона фаромӯш накунед. Майли, майли. Дарсотона бихонед. Ҳамине. 20 сомонӣ. Бахарин Раҳмат. дарсотона бихонед, обед кунед. Раҳмат. Ана, о, хондан аятон фаромӯш накунед. Майли, раҳмат. О, кардем бачаро, ҳо. Биё, биё, биё. Ота? Биё дар пушед. Э, ота. Лабай. Чӣ гап шуд, бача? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Отаҷон, мо қити ҳамсифмомон якҷоя як кампир айра гузарондем, ҳа? Ҳамин як кампира шумо ҳамсифо якҷоя гузарондед? Ҳама каса гузарондем. Чӣ хел ман нафаҳмидам, шумо чӣ хел ҳамин ҳама каса як кампира гузарондед? О! Чӣ хел? Охи тағоҷон, мо ин таърифаи бачаи шуморо фаҳмидем, ӯ кампир нахост, мо маҷбурӣ гузарондем ша. Зана? Ҳамин дили тира ҳамин кино намегира? Хай ягон канали дигар мо. Парвариш ки чи парвариш ки харидум та миллионта канал дора. Ақлан синемаромон, сифонеромон, шабакаи авваламон, ҳамин хатлони хилмомономон. Бо яти дига буром даку ТМТ. Уну бумон ҳар рӯз суруд мехонан офизо, баъзмон бозиай. Вайромон ту безор карда хитами кинои индиски. Кош ки як чиро бифаҳмӣ. Мардак? Чашмот алла рангам қурбақхӯри тамошкар мешинам хел. Охи майра мардак барои тура мондам ки ёд бигирӣ. Ураби мардак. Чиро ёд бигирам? Ураби, ураби чӣ хел чоқиш кард? Ураби чӣ хел қичоқиш кард ва ту ранги ҳамо ақаллан мачак карда наметонӣ? Чӣ? Ураби, ураби. Эй! Ошиқӣ кардаистан, ошиқӣ. Ошиқ кардаистай, ошиқ кардаистай. Ӯ бурои мачак мекардагиш, ту медонӣ чанд қа пул мегирам? Чанд қа? Як қомат мегирам. Агар ман ними пули ҳамонро бигирам, як рӯзи сиёҳ мекунам. Вечно мошини танам хали вайрон акати мошин ки ягон ҷо рафта намешавад. То хурдаистай, хок хурдаистай. Заводит куку заводит мешава. Заводит ку ябор? Куҷо заводит кунам? Ременташ кандагӣ ай. И ранги худат бе ремента куҷо кардагӣ? Фро? И ол надора. И ягон ҷои мошини Хай Ганҷини ҷон, хурхур нака, и техника, и мошина як соз меша, як клиент меша. Ягон ҷои соз надора. И соз надора, созе мебурдам, че и дихтира ки хишро ка. О ти хафа нашавай ман. Хай ҳеҷ гап не, оли соз меша мерем. И гӯш ка Ганҷин ҷон, мемурдум шо, хиси як мемурдам. Ҳама ҷашин кадаям мара. Я бор гап мегир гӯш ка. Мемурдам дар хишро бишо, ти чӣ хирхир мекунӣ? Ир бие, ир ир хишро гир бе, ҳуш одам мера. Тара ҳами мошин дида ҳуш рафта ай хишро бита. Мемурдум шо дар хишро ги. Эй, няка, прическа няка, Ганҷин ҷон. Майли ҳамҷа бимонен ҳамаша хичон бор мекунанд мебаранд. О, гуфтан, гуфтан хичон меян мебаранд. Мошин тама ранги ҳаму прическат хишро нигоҳ кунӣ намешава. Эй, иса гӯшка хей. Э бача, чӣ хел инсоне шумо айбу шармая намедонед охи шумо айба э. Айба, бовар ка айба. Дар як қадираи асфали калон ҳамита одамо гузаштаисиян. Я и тарафу тарафтона нигоҳ кунед охи. Кӯдакҳо бинанд шуморо, ай шумо чӣ ибрат мегиранд? Хай чӣ кор кунам ака? Чӣ хел чӣ кор кунӣ? Бира дар хона мачакиш ка. Э ака, девони чӣ ту? Дар хона зан май.